Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Аплотиҷи, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бармонед дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳаматон миннатдорум. имрӯз дар аэропорти Жуковский қарор дорем, хостем ай вазъият тафтиши ҳуҷҷат якаме шумода маълумот расонем. И бародарам билет харидагия ки дар пеши хитон иншоаллоҳ мепурсидем нархи билета чанди харидаган. خب پیش موضوع را سر کردن رکلاممون بشه، بالا ممونم авиакассамона ва поёндаи бародар нафарҳои бедокумента границаи бара. خب охирон видео ки карда будам аэропорт Жуковский омада будем, тафтиши ҳуҷҷат беҳад сахт буд. ҳатто сиёмкарам карда будам, кадоме ки тамошо карда буд, тафтиши ҳуҷҷат сахт буд. Вале имрӯз омадем, ягон тафтиши ҳуҷҷат нест. ҳама беташвиш имрӯз мегем ай Жуковский ҳам душанбе ҳам кулоб парвоз мекунад ки оромона дар аэропорт бигем ягон нафара документ напурсидестиянд, нархҳои билет боло рафтагия. Ва як хабар дигарам мерасонам ки дар бораи шаҳрвандое ки шаҳрвандии дутарафа доранд, заграни Россия надоранд, намемонанд, ай Тоҷикистон омадагиша чандин нафарҳо дар WhatsApp навистанд ки ай Тоҷикистон омадагиша дар таможни контрол без заграноша бигем шаҳрвандии дутарафа доранд, заграни Россияро надоранд, дар таможни контрол 2000 рубл штраф кардаистанд, баъдан Россиядан омадан иҷозат додистанд. Хоб мепурсем и бародара. Салому алейкум акаҷон. Салому алейкум бача гариб ҳама касан. Имрӯз ай Жуковский душанбе куло парвоз дорем. Билета чанд қа пеш харидем? Билета я 10 рӯз пеш харидем. Чанд қа харидем ака? 22500. дар ҳақиқат ҳам билетҳо қимат шудагия? ҳозир қимати ҳамирӯз ман нигоҳ кардам 22000 шудагия. 22500. срочида бо беҳад қимат шудагия, декабр полни қимата бигем. Бале. Жуковский омади тафтиши ҳуҷҷат чӣ хел аст? Не, ҳуҷҷат ягон чи напурсидам. Дар ягон кас набуд. Имрӯз гузаштем соқи саломат ки мерем расида уҷа ба ватан. Бе документҳо ба дили пур биёянд. Бе документ я бе ягончо ташвиш накашед. Бе документ ягончи биёед. Багажотон кило кашиден, рӯшноётон ҷо шид, бе ташвиш иншаллоҳ бояд ҳашда регистратсия сар шавад. Нафарҳое ки тамошо доранд, мардуми ғариб ё ягон шинохтанда, ягон писанё надорем. خواهی هم باشه بگو که هم مکان بلیت بگیرم با گرفتیم بلیتو سوق سلامت بیرون نسیده باشم بگذاریم بریم بلیتو همه صرف رویزن سلامت باشه اکاشون نسیده باشیم همه چیمونه پراویر که است با اکان خود بگذاریم نیست همه توبیان نسیده بگذاریم میریم نه باشه اکاشون رحمت برای بیواری برای دستگیری برای همش باشه چون لایک آیتون